хай ҳо да ҳамин кор бояд ман куш намешидам, лекин хай афсӯс ки куш шидам, ман бояд ака то охир гапҳома бизанам. ҳайф бати ки очата сарсолу саргардон кардӣ. фақат ҳам камегӯм ки модарҷон бачата неправильно тарбия кардӣ. Тамом. Барада тиҷи доказат кард ки мошине ки аввал дигар рақам дошт, ҳозир бо дигар рақам дорад дар видеои дигариш. Ӯ видеои дигариша ӯ далит кард. Барои чӣ? Фарик доказат кард ки ҳамун занак очаи анами бародарай. И бародар астағфирулло очаи анами одамай. Ассалому алайкум ба ҳама бародару, падарон ва модарон. мо дина дар бораи анами модар навор мондем ва гуфтем ки бародарое ки ра задан ё намедонам ҳақорат кардан, чӣ кори кардан накардан, камтар кори хато кардан ва бисёриҳо мара неправильно фаҳмидан ва мара дар уҷа комментария нависиданд ки акай павиз и занакам мошенника, и занакам дурӯғгӯай, исуси да ҳамун кор кушай, ту неправильно кардӣ ки видео кардӣ пиштира гирифтӣ. Моира бо ҳамун гапа ча, бо ҳамун халқ, бо ҳамун ҳақорат. Мақсад ман намедонам якумш ки шумо ҳамин ҳақорат чӣ мегирен, беғайз гуноҳ, беғайз як нафаре ки ӯро мехона баробари шумо гунаҳгор мешен, беғайз ин ба фикри ман ҳеҷ намегирен, дар ӯ занакам номерасена. лекин бисёрам ман ягон фоидаша намебинам бародаро. Ман нагуфтам дар ӯ видео ки ӯ занак непричомай даиҷа ё виноват нестай. Ман ин гапа нагуфтам. Ман гуфтам ки занак виноватай, ҳо хато кардай. ҳо ман медонам 20,000 рубли шумо ки меҳнати ҳалол карден гирифт, шуморо қардон кард. Вақте мо хатора ба хато ответ битем, ба фарқ байни ман ва ӯ дар чӣ мемона? Мисол ман ба ин маъно фаҳмондам ки мақсад вай чӣ хеле боша набоша модарай, занай ва якчанд нафар дар якҷоягӣ ба сӯи як зан зӯрӣ кардан, ин кори хуб нестай. Ин як дигам. Ва ман гуфтам ки ман мефаҳмам. ӯ бисёриҳо нависанд ки ӯ дар меҳнати ҳалол кардан. Ҳо бародаро, ман гуфтам дар ҳамун видео ман ки ман мефаҳмам бародаро меҳнати ҳалол кардиянд ва қарзшон мекунанд. Ман мефаҳмам бародаро, 100% шуморо мефаҳмам. ҳо ман медонам 20,000 рубли шумо ки меҳнати ҳалол карден гирифт, шуморо қардон кард. ин чиза ман фаҳмидам ва беҳтарин чиза меяд ба фикри ман ки қар рехта идора карданай. Мақсад набояд ҳамин кора мекардан нисбати ҳамин занак, хай нисбати ҳамин бача мекардан хуб. ба хотир ҳамин бо ман маҷбур шидам ки видео кунам ва ман рости гап хай ҳо да ҳамин кор бояд ман куш намешидам, лекин хай афсӯс ки куш шидам, ман бояд ака то охир гапҳома бизанам. Ва одамое ки комментари нависидем бародаро ки туам дизда паддержка мекунӣ, не бародаро, ман ба ӯ занак на мисол очаи ман мешавам, на ҳеҷ гап. Просто як зан як модарай ба хотири як ҷинси латиф буданаш. Ман мақсад мнение хама гап задам, ман фикри хама гап задам ки мисол набояд ин кора мекардан. Ну ба ҳар ҳол кор гузашт, гапи ман бефоида буд, лекин хай ба ҳар ҳол дар оянда мо бояд чизоро бифаҳмем. Шумо кори хубтар мекардем ки анамура тиха мирна мекуфтем меёфтем, анами худозадаи бачаша меёфтем, беҳтарин мешид. Ва ман як чиз дига да ҳайрон, баъди наворе ки ман дар ютуб партофтам, мутаассифона анами одам мада ответ додай, яъне мега павиз ба кори ман кордор наша. Ман ҳайронам ки ман дар ин одам чӣ кордор шидам. ин одам ман ин одам қарздорам ё ман ин одам ягон гап гуфта бошам, ман намедонам. ва ман рости гап ҷанги ҷанҷоли ин одама дидам. ҳамин ответ барада тиҷида, ответ барада тиҷида, ответ фарикда, ответ фарикда. ман фикр мекунам бетарбиятарин шахсияте ки дар рӯи олам дар дунё ман дидам анами одамай. лекин ман ҳайронам барои чӣ ҳамин одамара дар ҳамун видео шуда ки парвиз туам кушид. ин вивод мебарем ки бародаро и ҳатман бачаи анаму будаги анами занакай. ба хотири чӣ? мара фарик маладес доказат кард, ҳамаи чиза бировар нишон дод ки то што ҳамин модартай отказ кард. барои чӣ модар отказ мекунӣ? ва ман шумо да гуфта будам ки ҳамин модара ягон фарзанди нохалаф, ягон оқи падар ҳамин кор да заставид кардагия, маҷбур ҳамин кор да кардагия. сухани занак бармеояд ки ҳамин фарзанди нохалаф ҳамин модара заставид ба анами кор кардагия, маҷбур ба анами кор кардагия. модар
барои фарзанд тайёра любой кора бикунад ки лишби ки фарзандаш айдаст нарава. Шояд анами фарзанди нохалаф модарша заставит ба анами кор кадаги ки ту мекунӣ ё ман хама мекушам хай ба монанди анами угражат кадагия. И ма бача дар тавон очаша ғам додагия, дар тавон силмар кадагия очаша. Мақсади габи ҷадай хуласи гап Фарик доказат кард ки ҳамун занак очаи анами бародарай. И бародар астағфируллоҳ очаи анами одамай. Яъне номи Фаридун. Ва як чиз дига бародар тиҷи доказат кард ки мошине ки аввал дигар рақам дошт ҳозир бо дигар рақам дорад дар видеои дигариш. А ӯ видеои дигариша ӯ далит кард. Барои чӣ? Барое ки гапи бародар тиҷи рост биромад. Ва ма доказат мекунам. Ма ё маладес ҳамаи доказательстворо ё кардан ва ман чӣ хели доказательства дорам. Ма гапи ягон ҳамсинфе ки ма дар занг зад ман ӯро намегум. Гапе ки ягон ҳамсинфаш ма дар ҳамсояҳошон занг задан ки ака мо ҳамсояҳошонем ба худо қасам ака анаму занак очаи анамияй и дар тирма шиштагияй. Мақсад ман и гапҳоро намегум. И далелоро уже Фарик ва бародар тиҷи доказат кардан ки тошто и дурӯғ мегӯяд. Ва ман чӣ мегӯм? Ман ҳамин одамда кордор нашидам ва ман фақат папросид кардам ки видеои ҳамун модарро удалит кунед. Не ки и мара гуфт ки ту ба кори ман кордор наша. А и бармеояд ки ман вақте ки гуфтам ки фарзанди занак кадоме аст оқи падара иса уса значит я сахт расидай. А и маълум мешавад ки и фарзанди анами занакай. Ҳо ман бо мегӯм ман аи модар ягон чӣ надорам. Ҳо модар куш буда и кор. Модар куш буда и кор. Модар номерои чира дод? Картара дод. Модар ҳамаи кора кард. Леки ба и модара ки ба и кор тела кард? Ва ақли модар оё ба ами кор мегирифт? Не, конечно. Анами фарзанди нохалафе ки ман пеш шуморо гуфта будам, анами фарзанди нохалаф модара ба анами кор тела кард. бо мегирем гарчанде ки модарш ҳам набоша. Мисол чӣ хеле ки худаш мегӯяд, ман намедонам барои чӣ модарша мақсад модараш отказ дора. Хуб фарз кардем модараш набоша. Яки ман бо шуморо гарантия метавам ва бо мегӯм ки бародаро ки анами занака ба анами кор анами тела кардагияд. Чӣ ба чӣ хел ҳамаи занака мекова намеёвад. Яки дар як рӯз ёфташ ба телефон гап зад. Ва дигар доказательствое ки Фарика тошто суратҳои ида имои вай занакай мақсад да ватсапи вай занакай дигар истиш ман намекунам барои ки ҳамаша Фарика. Ва ман як доказательствои кӯчаке доштам ман кардам ва хитоб ба анами ту бародар Фаридун. Номи ту Фаридун ай. Фаридун гӯш ки бародар ту ай осмонча кидагӣ ё ту намедонам ай самбақа тайёр шидагӣ ай ту ай киҷо биромадагӣ ту ай анами модар таваллуд шидагӣ дар ҷиликур калон шидагӣ ту фикр кардӣ ки ютуб да буброем мо сурати тура бимонем ва бигем ки ҳамин одама кӣ мешиносад. Ту ҳамсоя надоштӣ. Ту ягон ҷура ёру рафиқ талаба ва хеле чиз надошти ҳамхизмат грубо говоря дар тирма қатъи кишиштагия набуд дар зона. Ту фикр кардӣ ки чӣ хел ақлата кор намефармонӣ ки ай модари худат отказ мекунӣ ки вақте ки мешава ки видеота дар ютуб бибурем мегӯем ки бародаро ҳамин кияй? Неужели ки дар мобайли 100 ҳазор одам як одаме пайдо нашава ки бигӯяд ки бародари Фаридун ай? Нахо ҳамаи анами одамое ки чӣ мада чӣ бародар тиҷида чӣ Фарикда смс роӣ кардагиянд ки бародар номи Фаридун ай и ай ҷиликул ай мақсад ҳамун фалони зане ки қабидануш ӯ модаршай. Нахо ҳамаи ҳамин дурӯғгӯ боша. Чӣ хел ки нахо ҳама дурӯғгӯ боша. Ту ростгӯ. Ту бояд пеша ҳамаи ҳамин корора кардан фикр бояд мекардӣ. Ва баъд нахо барои обрӯи худта дар байни мардум бардоштан обрӯи модарта пас бизанӣ. Даже бечора занака заставид кардӣ ки бигӯяд ки ту фарзанди ман нестӣ. барои чӣ модарта телефон кардӣ нагуфтӣ ки хола барои чӣ пулои бачаро дизиден? Кода ки дадодӣ? Чӣ ба кода додӣ? барои чӣ пули бачаро возврат намекунед? Чӣ ба гапҳоро нагуфтӣ? барои ки
бародар қард накна тирам дизди ҳо ту касяки мада мекоӣ чизе мада мекоӣ мада безраз ниса мада фарқ надора бародар ма ба хотири бародарое ки тира бо камкам дастгирӣ мекунам ман ҳайрон баба як чиз дигар мегӯм ту мегӯӣ ман дар любой ҷо гап мезанам кадоме фарқ надора ай пишти ман бародарои дастойниам бародаро як гап гуфтаниам ман зур нестам зур фақат аллоҳ ман бародаром ман тира гуфтаниам ки ай пиштит бародар дорӣ ай пешит бародар дорӣ дар куҷое бародар дорӣ надорӣ ман тира гарантия метавонам ки ту мумкин ами як соли 2020 омадеси ами соли 2020 ай тарс дар хона берун набрӯй мумкин дар ҷое ки тоҷик бошад ту дар оҷа нафас накашӣ ту ҷуръата надорӣ барое ки ман аҳамият додам як ҳафтаи дроз шид ман видеои тира тамошо дорам ай видеои тира тамошо карданам девона шидам беақлии тира ту аяму хона ҳеҷ ҷо дигар намебурӯй дар ин комната мера видео мекунӣ дар он комната мера видео мекунӣ так что бародаро и фарзанди анаму модарай ҳайф бар ту ки анами модара хору залил кардӣ ҳайф бар ту ки очата сарсону саргардон кардӣ ҳайф бар ту ки очата шармандаву шармсор кардӣ ҳайф бар ту ва ҳар касе ки чизе ки гуфтания бародаро ман намедонам не ки ман ами корда модарша ҳеҷ гуфта наметавонам фақат ам камегӯм ки модарҷон бачата неправильно тарбия кардӣ тамом боқӣ дар амони аллоҳ худованд нигаҳбонто бошад баъд пешаи ҳамаи кора кардан бародаро аввал хушро буфаҳмем ки одам кияй чияй ман рости гап видеош аввал тамошо мекардам ва ман медонистам ки нисбати бародати ҷи ягон кор карда наметавонам просто истифода бур номи бародати ҷира ва хесқича популярнӣ кард ва розыгриш кард ман намедонам розыгриша мекуна намекуна иша ман намедонам ман дар ин масъала ҳеҷ гуфта наметавонам не ки мақсади гап ки ҳамин хе як коре кард ки дар байни мардум хуча дровар шарманда кард зинда бошед бародаро боварш накунед ман лично боварш намекунам шуморо намедонам